имрӯзҳо бахшида ба рӯзи ваҳдати миллӣ дар қаламрави кишвар конференсияву ҳамоиш ва чорабиниҳои гуногуни фарҳангӣ ташкилу роҳандозӣ гардида истодааст. Дар мактаби назди сарвисати маорифи шаҳри Душанбе конференсияи илмӣ фарҳангӣ бахшида ба ин санаи таърихӣ баргузор гардид. Дар тадбири мазкур намояндагон аз сарвисати маорифи шаҳри Душанбе, масъулин аз вазорату идораҳои мухталифи пойтахт иштирок ва суханронӣ намуданд. Зимни ҳамоиш зикр карданд, ки ваҳдати миллӣ шукуфои ватан мебошад. Ваҳдат беҳтарин неъмат, ҳаёти инсон орзу ва армон, наҷоти миллат, рушди тоҷикон ва ҳастии инсон дар ҳар замину замон аст. Гуфта шуд, ки маҳз бо кӯшишҳои пайгиронаи президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон миллати парешон сарҷам омад, мамлакат обод шуду пеш рафт ва имрӯз дар чеҳраи ҳар фарзанди тоҷик нишоту хурсандӣ аз ваҳдату сулҳ падидор аст. дар баробари ба даст овардани истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳукумати мамлакат як қатор нақша чорабиниҳои худро зери сиёсати хиратмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои маҳбуби кишварамон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба роҳ монда, имрӯзҳо шарту шароити зиндагии аҳолӣ бениҳоят хуб гардида истодааст. Воқеан ҳам имрӯзҳо ваҳдати миллӣ аст, ягонагӣ аст, истиқлоли давлатӣ аст, ки мо метавонем фарзандони худро ба тамоми шароит ва ба тамоми илмомӯзӣ на танҳо дар дохили ҷумҳурии Тоҷикистон, балки берун аз он зери ана ҳамин шиёри ваҳдати миллӣ ва ягонагӣ, ҳамдилию пайвастагӣ тавонем фарзандони худро раҳсипор намоем. дар ин баробар дигар меҳмонон низ баромад карда дар бораи ваҳдати миллӣ фикру андешаҳои хешро баён доштанд. қайд карданд, ки маҳз таъмини сулҳу субот дар кишвар имкон дод, ки мардуми бо фарҳанг ва тамаддунофаримо ба бунёдкориву созандагӣ камарбаста баҳри рушду нумо ва шукуфои ватани азизамон Тоҷикистони соҳиби истиқлол кӯшишу ғайрат ва ҷидду ҷаҳди зиёд ба харҷ диҳанд. мо тоҷикону тоҷикистониён бояд дар атрофи сарвари дурандеши худ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон муттаҳид шуда бо меҳнати софдилонаю содиқонамон ватани азизамон Тоҷикистонро обод гардонем.